салом дӯстон, айни замон дар гардиши фабрикаи ноҳияи рудакӣ қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рудакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раи калон то хонаи тақрибан 800 000 метр. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи маҷмӯаи истиқоматӣ дар ман ҳамин чордома хонаи фурӯшимон ҷойгир аст. Ин биноневу бинои баранги. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ. Аз 6 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм ошонаш ҷойгир аст. Ман ҳамин треза. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Духонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 6 ошона иборат аст. хона нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндаги кардаги нест дӯстони азиз. Ошхонашам треза дорад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона мебошад. даромадгоҳ ва роҳ рав дӯстони азиз. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ин бошад ҳоҷатхона бо ҳаммом. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, хона дар кӯчаи Истиқлол 2 ҷойгир аст. ноҳияи рудакӣ, гардиши фабрика, ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, ҳама чизҳо дар наздикии хона қарор дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аҳамияти дӯстони азиз, таъмири хона нав аст. ва ин бошад ошхона. ошхона тамошобинони гиромӣ треза дорад. нархи хона бошад 310 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсаби ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.